Ассалому алейкум, подписчикои азиз, подписчикони азиз. Дар ин мағозаи Апай Мунира дар даҳум дарвоза дуюм магазинои Шаги пеши мағозаи миҷгонода грандиозни аксия кардагия. Курткачора бинед чиқар хушрӯ 350 сомон нархи пешина, нархи ҳозира 100 сомони падрасткови размерой. Чизе ки дидаеса дар нухтаро 100 сомон. Курткачора хушрӯгиша бинед, бори гуанжва качества бомба 100 сомон. Бовар мекунед э хушрӯгира бинед 100 сомон. Ма я рақам мемонам барои одамое ки сироғаро намефаҳмам, барои ҳамуно дастафка надоранд. Духтаро касе бисёр мегира баъд дастафка мекунанд. Духтарако якта дута дастафка надоранд. Нигоҳ кунед чихе хушрӯ 100 сомонак. Бовар кунед ҳайрон мешавед. Ин қачизи хушрӯам 100 сомон мешаванд. Бо як бор дигар сироғаро мефаҳмонам. Бозори Корвон аз тарафи Чилобозор даҳум дарвоза качи медароем. Дар омада баробар дасти рост мегардем. Якум мағозаи парфюмерия мешавад. дуюм мағозаи Апай Мунира ҳай. Чунон ки гуфтам дастафка надорад. Касе бисёр мехара ба дастафка мекунад. Курткои размерои балишмерка, размерои калони бачакои синфи алкай 6-7 100 сомон шега. Ҳам духтарода, ҳам бачода. Успед кунед духтаро, и хели акси ҳар рӯз намешава. Марҳамат, биёй харидорӣ кунед. Ай наздик дида барои хитон биде ябни хушрӯгира. Качество да гапа, ҳама асос качество 100 сомон. Духтаро, ана бивай ман 100 сомони. Марҳамат.